салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи имрӯз мо магазини нав кушодем мебел кухни гарнитура ба шумо навор гирифта истодаем истеҳсолот тоҷикистонай неки беҳтарин сифатҳоай мони якумша шумода нишон додем мана ин дуюмашай бародаро ин классика меган мана ҳаст мана инҷа хеле одам мефорад инҷаша санги заказ мекунад ака сифати корба ҷавоб мегем ин фирмаи мо барои сифат ҷавоб мегӯяд мо одамое ҳастанд ки сангҳои Samsung заказ мекунанд любой светаш ҳаст мехоҳем ба санг заказ кунем мехоҳем ба NDF заказ мекунем кадомаш маъқулай мана ҳамаш любой свет дорем мана механизатсияи замонави айронодаро ин сеюми ки навор мегирем мана ин нео классик худатон гап занед баҳо тиед истеҳсоли Тоҷикистон мана санго чӣ намуд шумо дар кор сафед сери слоновий кост ман инашам бародаро ҳамун нео классик медорад просто дизайнераш дига мешавад мана ин хайтеки нави мо имрӯз сохтем краскошам беҳтарин краско сифатошам бинед ако мана бародаро мана иноам истеҳсоли нав камин меган кресла мана диван тройка иношам ҳаст тамом чиз мана ин картинкаҳои дидед шумо ойнакати шудагиай инам новинкоай ромбик кирпич любой фигура зада метием мана инак бомаке кушед ин любой свет бародаро ин тройкое ки мебинед шумо мачалкаҳошам мачалкаҳои качественияи хари намешина чи гарантияш кати мана инҷа бо дарам истеҳсоли худамо любой размер любой вид мана ин дарат бинед мана классика даро слоновий кост ино обналичка дабор замок ҳамаш сифати корам бинед бародаро ҷа мо диванам бировардем инам истеҳсоли худ ана ҳатти матрас патрас комплект ҳамаш мана инашам новинка дига узор дига вай ин баляска бародаро ин як ҳамин шагаш нархаш аз ҳамин шаг ҳисоб мешавад ай 10 метр боло шуд мана ин падарка мешавад бародаро ин чӯбаш аз сасна мешавад барои мобайлико тагошона шкафчико заказ кунед мана любой видеоша бинед ҳамаш истеҳсоли худамо аст офисни стол заказ кардани бошед мана тамоми намуди вайша месозем адреси мо муфассалтар рӯпарӯи чораҳаи ромсар генагар хато намекунем аэропорт магазини ҳидоят дуюм этаж чӣ нофаҳмо аст бо ба рақами 918 62 26 66 ватсап имо ҳамаш ҳаст
салом алейкум бародарони азиз. ирӯз ман тоҷикистонам алҳамдулиллоҳ пешравӣ мешавад. мана ирӯз мо магазини нав кушодем. бисёр мардум намедонад ки истеҳсоли мебел дар гиҷо аст, дар гиҷо ҷойгир аст ва чӣ хеле сифатҳои баланд мана мо пешкаши шумо менамоем. имрӯз мо мебел кухни гарнитура ба шумо навор гирифта истодаем. биёед мана нишон диҳем. мана инҷа бародаро мана ин кухни гарнитур пагони метраш 4000 сомон. мана инҷа подсветкош ҳамаш сифати корро бинед. мана инҷа НДФ мешавад. беҳтарин НДФ ин АГТ меган, фирма АГТ номер 1 айда. сифатш ҳам хубай. мо аппаратомо ҳама турецки вая истеҳсолот тоҷикистонай неки беҳтарин сифатҳоай. мана шумо худатон бинед. ин пагони метраш 4000 сомон. любой свет, хай-тек, классика тамоми намуча дорем. акаҷон лози агар вай бошад инами размериш инами истодагиш чанд сомай мисол? ин размериш 530 ба 280 нархиш таи 23-24 сомон меша. инҷа тамоми чизаш мана инҷа шикафчоҳошам мана тамошо кинед сифатҳои коршам ака тамоми намучае беҳтарин сифатҳоай ҳозир ҳастанд ки устоо ака замин кафида устоо буромада. ине ки ҳама ранги заводское ҳама заводской истеҳсоли худамо тоҷикистон любой намудча мезанем. ҳозир шумо нас ябор сифатҳои корра бинед. болоям полни ҳуй мешавад. мони якумша шумода нишон додем. мана ин дуюмашай бародаро ин классика меган кухни гарнитур классикаша ин сифати корша бинед. ин метрш 5800 сар меша вобаста ай узор ай свети материал аз ҳамун НДФе ки шумо интихоб мекунед нархиш муайян мешава. нархиш муайян мешава бародара. мана ҳаст мана инҷа хел одам мефорад инҷаша санги заказ мекуна ака мефорад бо чиз ҳаст мебелниш ҳаст мефорад хали заказ мекунад. шумо просто мақсади мо чие ако бисёр одамо сифати кора мекофанд намеёванд. айму ҳама заводскояй краскошам сланови кост сифатҳо заводской ранги завод мекунем сифати корба ҷавоб мегем. ин фирмаи мо барои сифат ҷавоб мега. мана ка шумо чӣ хеле ки дидед мана ино новинка ҳамаш кашкашакҳои новинкаи мана замонавӣ да ино ҳамаш. ин як пагони метраш ай 5800 сар меша ба он хеле боло мера. бо одамое ҳастанд ки сангҳои Samsung заказ мекунанд. любой падмана светоша бинед шумо ябор любой светиш ҳаст. мехоҳем ба санг заказ кунед мехоҳем ба НДФ заказ мекунед кадомиш маъқулай мана ҳамаш любой свет дорем. тамошо кунед бародаро. мана айдур бо ябор дига сиёмка кунед. мана механизатсияи замонавии айрон бисёр одамам хали ба ё мекуванд. дига мушкили шумо осон шуда. шумо фақат занг мезанед ба рақами 918 62 26 66 чӣ нофаҳмоай мепурсед ака мо чен кардан мерид ҳамаш бепулай мерем мерид мекунем вай мекунем. мана ин шикафшам бинед сифати корра бинед. нана бародарам бародаро ин сеюми ки навор мегирем мана ин нео классик ин пагони метраш ай 5500 сомон сар мешавад. леки бош ба шумо мегӯм ки бародаро сифати корра просто шумо ябор бинед худатон гап занед баҳо тиҳед. истеҳсоли тоҷикистон туркия россия не истеҳсол дар тоҷикистон мешавад. чизе нофаҳмоа ин як пагони метраш ин нео классик меган. мана санго чӣ намуд шумо дар кор сафед сери сланови кос мраморни свет бо мана сиёҳ мраморни чӣ свети шумо ба маъқул мезанем ако. мана шумо баёша гинед чӣ нофаҳмо аст бо ба рақами 918 62 26 66 ватсап имо ҳамаш ҳаст. нео классик ман инашам бародаро ҳамун нео классик медорад просто дизайнераш дига мешавад
шумо просто мо барои чӣ мақсади мо видео кардан бо мегӯм шумо боякао ин сифати корҳоя шумо бояд тамошо кунед баъд сравнид кунед дига мебело катида одамое ҳастанд бо занг мезананд барои чӣ меган нархош ин баландай охи ин худаш меҳнаташ калон аст ай 5800 сар мешавад мана пагони метраш инам бо санги шумо мехоҳед ндф мехоҳед падзакаси шумо мана ин хайтеки нави мо имрӯз сохтем мумкин ҳоли дар вай набошад ин навинкаи хайтек як пагони метраш аз 4800 сар мешавад краскоашам беҳтарин краско сифатошам бинед ако мана ручкоашам мана тамошо кунед инам модели нав олами мебел гӯем хато намекунем ака ба рақами 918622666 шумо занг мезанед чӣ нофаҳмо бо ма любой размер любой вид хайтек мефурад неоклассик классик кадомш маъқул анаминам не ки беҳтарин буромадагия бародаро бинед як бор видеоя мана бародаро мана иноям истеҳсоли нав камин меган инам шумо падзакас любой свет биоклассик хайтек стил любой светша мезанем шумо да нашуд светош на чӣ хеле свети маъқулай мо падзакас зада медем шумо да чӣ нофаҳмоае ако оз мо дар ин видео ҳар якте ина мо ба шумо нархномоша гуфта наметонем ба шумо чизе маъқул ҳамин мебел шумо кресла диван дар тамоми намуча мо истеҳсол мекунем мана инҷо ози мо креслоҳоям мегирем мана кресла мана диван тройка иношам ҳаст тамоми чиз бо як хел одам на она шишаҳое ки дар бехи телевизорҳо мезананд ку ухалиёшам ҳаст ҳамаш любой узор зада метиҳем бо чизе нофаҳмо аст 918 62 26 66 мо ба шумо ҳама нархномоша мефаҳмонем тамоми намуди мебел бо даро дорем ози дарои чӯбӣ мана ин картинкаҳои дидед шумо оинакати шудагиай инам навинкоай шумо метонед ина да шифонеротон да шифонер печат кунен метонен бо мана ин оинаҳое ки ҳаст да гирди трезоҳо мезананд ку ромбик кирпич любой фигура зада метиҳем мана инак бо ма кушед ин любой свет купеида мана любой свет любой ваяш ҳаст мана бародаро инам истеҳсоли худамо аст мана бо чизе нофаҳмо аст шумо ҳар якта ина метавонед ба 918 62 26 66 занг зада дар тамос ба шумо чизе дар корост бародаро ин тройкаҳое ки мебинед шумо ай 5500 сомон сар мешавад иҷада чӣ медуроя мана ин кресла қатъи болишош ваёш баъд як хело ҳози бисёр бозорӣ ҳаст креслое ҳаст ман иношон арзонакай ку ин хали нест истеҳсоли туркияй мана шумо як бор ячи аҳамиятиед ки бародаро мана ин ваёшам мачалкаҳошам мачалкаҳои качественияи хали намешина чи гарантияш кати 2.5 сол гарантия дорад ваёшам материалошам турецкий материалам тройка мана ин 7200 мана инҷа столи халиш медарод креслаш ҳамаш 7500 сомон чӣ хеле ки мо ба шумо гуфтем олами мебел мана инҷа бо дарам истеҳсоли худамон любой размер любой вид мана ин дарат бинед сифати коршам краскоашам бинед ҳама заводской бар ин краска ака не ки истеҳсол аз худамост аз ндф мешавад ин ндфои ҳамун қимато мана ин дабор паборуш кати 2800 сомон замок падарка бо мана дорем ака мана ин дар ин бо узораш дига инаи даборош кати 3200 сомон як хело ба шумо ако замок наметиҳанд дабор наметиҳанд ва ё адели мезананд ва уҷа шумо да қимат меғартанд ин зубора ин установка дурини шаҳр установка доставка бепуле ин инам свети сафедаш инам дабор манаи абналичкош кати 3200 сомон шуд бо ҳаст ҳамина 2500 сомашам ҳаст ин бо качествои нақш шайда сифати коршам бинед мана ин навинка стили оҳанияй не ки ин аз чӯб шудагия мана
NDF-и вай. Аз NDF шудагӣ мана абналичкош 2900 сомон. Мана классика дару. Слоновый кост, ино абналичка, дабор, замок, ҳамаш 3100 сомон. Комплект. Любой свеча мезанем. Мана сери свет. Инашам беҳтарин модел омадаги. Иношам дабор кати. Сифати корам бинен бародаро. Мақсади мо сиёнка кардан и вай шумо нест. Шумо бояд сифатам нигоҳ кунед. Бо мебиёед магазини мо ай пеш шинос мешавед дар рокати. Сифатҳои корш кати ай пеш шинос мешавед, бо беҳтарин мешавад. Ба рақами 918 62 26 66 занг мезанед. Мо ҳамиҷа ба любой саволи шумо мо ҷавоб метиҳем ака. Мана ин бо инҷа мо диванам бировардем. Инам истеҳсоли худам. Тоҷикистон истеҳсоли худ любой размер. Ба шумо мана мисол свет махул нашуд. Дига свет мезанем. Мана инҷа комплектай. Ҳам диван, ҳам мана ойнаш, мана шкафчош, ҳамаш зубор медарод. Инҷа нархномаш аз ҳамун узори дивано сар мешавад. Дорад мана ҳатти матрас комплект ҳамаш 15000 17000 16000 бо форат тоқа мефурӯшем. Шумо меомадед бо аз пеш тамошо мекунед, мебинед сифати корам бо беҳтарин мешавад. Ман инашам навинка дига узор дига вай. Нархномаш аз ҳамун узораш вобаста. Шумо ай пеш мебиёед бо рақамҳои мана номероя мондем 918 ана 62 26 66 да занг мезанем. WhatsApp имо ҳама чӣ дорем. Дар тамос мешем. Ин баляска бародаро. Ин як ҳамин шагаш нархаш аз ҳамин шаг ҳисоб мешавад. Як шагаш аз 1200 сом сар мешавад то болорам мерад. Ин 1200 да чӣ медорад бародар? Мана ин полни обшиват мешавад. Лесинсатон тахта кати, мана ин ҷои баляскош, ҳамаш установка, доставка ба сифати корш мебинед. Инаи падарка. Ай 10 метр боло шуд, мана ин падарка мешавад. Чӯбаш бародаро, инаи чӯбаш аз сасна мешавад. Агар шумо ай 10-20 боло шуд, бо вай скидка шудан мегирад. Инҷа установка, доставка ҳамаш дар дарунаш медорад. Як мана ми ваяш 1200 сомон. Як шаг. Агар мехоҳед барои умвайлико тагошона шкафчико заказ кунед, мо метавонем аз МДФ ба шумо любой размер мерем мерид кардан, установка, ҳамаш бепул. Мана любой видеоша бинед, ҳамаш истеҳсоли худамо аст. Мана бинед. Кадомиш махул шумо занг мезанед. ҳамин мебинед чӣ шумо мушкилӣ доред, мо акаҷон иншоалло ба онвай подзаказ ба шумо сохта метиҳем. Доро мана инам истеҳсоли худамо аст. Шумо метавонед барои офисотон, офисни стол заказ кардани бошед, мана тамоми намуди вайша месозем. Мана бинед, мана инам новинка. Сиёмкаи мо имрӯз бародаро олами мебел дар ин инҷа чӣ медарояд? Кухни гарнитур, кресла, диван, бо инҷа ҳаст мана ойнаҳои ромбик бурида размер, любой вид, любой размер мезанем. Ана адреси мо муфассалтар рӯпарӯи чораҳаи ромсар генагар хато намекунен, аэропорт, магазини ҳидоят, дуюм этаж. Чӣ ба шумо ҳаст, мана нофаҳмо ҳаст, ба 918 ба рақами 918 26 66 занг зада адреси мо мепурсен бародаро. Баъд сифати олӣ, сифати тоза, баъд бо кафолати мо то 1 сол 2 сол кафолат дорад мебелои мо. шумо дига танқисӣ намекашед. Ба рақами 918 62 26 66 занг занед. муфассалтар ҳама чизро ба шумо мефаҳмонем. саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.